Салому алайкум, дӯстои азиз. Курси имрӯза, 10 феврал. Спитамен банк: 1000 рубл 115 сомону 100 дирам. Орионбонк: 1000 рубл 115 сомону 100 дирам. Банки Эсхата: 1000 рубл 115 сомон. Перевод ба картаи Душанбе Ситӣ: 1000 рубл 115 сомону 100 дирам. Амонатбонк: 1000 рубл 114 сомону 90 дирам. 100 доллар 1094 сомон. Перевод ба картаи Хумо: 1000 рубл 115 сомон. Алифбанк: 1000 рубл 115 сомону 100 дирам. 100 доллар 1085 сомон. 100 евро 1130 сомон. Коммерсбонк: 1000 рубл 115 сомону 100 дирам. 100 доллар 1080 сомон. 100 евро 1090 сомон. Раҳмат, бародарои азиз, барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат карда, беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо мегардонем. Ҳатман дар канали мо обуна шавед, лайк монед, подписаться кунед ва фикротонро дар комментария нависед.